сайре дар кишвари афсонавии Дубай. از نزد آینه‌های نیگون دور نرفته با ما با برنامه سیر بمانید. осорхонаи оянда таҷассумгари фардои зиндагӣ. рушди соҳаи сайёҳӣ бо дастовардҳои технологӣ. خیلی هم جالب و دیدنی است. беҳтарин шароити буду бош барои сайёҳони дохиливу хориҷӣ дар шаҳри Дубай. баландтарин чархофалак дар ҷаҳон. дар шаҳри Дубай аст ки онро чашми Дубай ном мебаранд. бурҷи халиф рамзи шукуфоии Дубай. дар тамоми ҷаҳон машҳур аст. бо барномаи навбатии сайр шуморо ба сайру тамошои шаҳри зебову дилфиреби Дубай даъват менамоем. рӯзҳои наздик дар телевизиони Душанбе.